Ассалому алайкум, дӯстдорони фанни химия. Имрӯз мо ба шумоён таҷрибаеро нишон медиҳем, ки дар шароити хона низ онро гузаронидан мумкин аст. Барои ин равандро амалӣ намудан барои мо кристаллизатор зарур мешавад, боз оби нӯшокӣ. Мо ба оби тоза моеъи зарфшӯйиро илова намуда онро омехта менамоем, то ки каф ҳосил шавад. Ба ғайр аз ин барои мо ҳавотозакунак зарур мебошад, яъне хушбӯйкунандаи ҳаво. Мо онро истифода мебарем. Кафке ки мо ҳосил намудем, онро чунин дар додан мумкин аст. Тамошобинони азиз, сабаби сохтани кафки мо ин илова намудани газ аз заруни хушбӯйкунанда дар маҳлули ҳосил намудаи мо мебошад.